пайғамбар муна бубинен дар ҳадисҳо мегзарад ки имом ҳасана ки мо агар фарзандомон ягон чиза кира, агар ягон чизи чирка, як чизи бигем аз замин афтодара вақте мехӯрад, чиш мегем? Ких мегем. Ких яъне ҳатто ҳамин кихе ки аз забони тоҷикӣ моҳай, пайғамбар мо мега дар имом ҳасан мега мера истифода кард. имом абу ҳурайрара ҳатто мега як бор гуфт ки ишкамдард, яъне шикамдард гуфт, ҳамун ишкамдарда бо забони форсӣ гуфт. ҳатто бародари азиз, забони модарии тоҷикиша аз зehni бачаакотон дур кардем. бисёр ҷавобгарем. бисёр дар ин бародари азиз шумо чӣ гӯем охир, хиёнат бугун, ҷабр бугун, ҳар чӣ бугун, мақсад шумо дар ҳаққи фарзандои кора кардем.